Давлат Саидқулов, сокини 46 солаи ноҳияи Дӯстӣ, ки ба ҳайси тоҷири маъруфи нос шинохта шудааст, эҳтимол ин корашро аз даст бидиҳад ё барои идомаи фаъолият муҷаввиз гирад. ҳоло ӯ дар рӯи ҳавлияш дар як гӯшаи ноҳияи Дӯстӣ 150 километрии пойтахт бо истифода аз барги хушки тамоку, обу оҳак ва хокистари чӯби бет нос омода мекунад. Барои ин кор ба иҷозати расмӣ ё таҳлили маводи таркиби нос ниёз надорад. Аммо ахиран мақомоти вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфтанд, ки шеваи таҳияи нос, як нав тамокуи машҳур миёни мардони тоҷик ва ҳамчунин моддаҳои таркиби онро таҳти назорати ҷиддӣ хоҳанд гирифт. Дар як ҷаласаи иттиҳоди истеъмолгарони Тоҷикистон, ки рӯзи 16 январ дар шаҳри Душанбе баргузор шуд, гуфтанд тавлиди носро мақомоти соҳаи беҳдошт ва санитарӣ назорат мекунанд. Ин мавзӯъ танҳо дар шакли пешниҳод баррасӣ шуд ва ҳанӯз ниҳоӣ нагардидааст. Аз ин сабаб рӯшан нест, ки мақомот аз чиро таҳияи нос дар Тоҷикистонро назорат хоҳанд кард. Як намояндаи вазорати тандурустии Тоҷикистон дар ҷаласа гуфт, онҳо барои чунин пешниҳод далел доранд ва афзуд, аз ҷумла аз он нигаронанд, ки дар таркиби нос баъзе маводи кимиёвӣ истифода мешавад. Саидҷон Давлатов, раҳбари гурӯҳи кории вазорати тандурустӣ, ба радиозодӣ гуфт, таҳлилҳои мо исбот кард, ки таркиби нос аз маводи кимиёвии зараровар ба инсон кам нест. Аз таркиби нос элементҳои маргимуш ва сурб пайдо шуданд. Моддаҳои дигаре ҳам ҳастанд, ки боис ба вуҷуди бемории саратон мешаванд. ӯ гуфт, манзур аз сатҳи назорат гирифтани тавлиди нос дар Тоҷикистон ба маънои маҳдуд ё манъи чунин фаъолият нест. Ҷамшед Муртазоқулов, як намояндаи парлумони Тоҷикистон, ҳам гуфт, қаблан баҳси манъи тавлиди нос дар кишвар матраҳ буд, аммо онҳо розӣ нашуданд. ӯ гуфт, ба хулоса омадем, ки дар навбати аввал бояд ба низом дарорем, чун зарараш аз сигор дида бештар аст. Давлат Саидқулов мегӯяд, аз ин гуфтугузори мақомот хабар надорад, аммо дар ташвиш аст, ки ҳама гуна маҳдудият дар ин кор ба тиҷорати ӯ ва ҳампешаҳояш зарба хоҳад зад. Ин тоҷири маъруфи нос гуфт, маҳсулоте, ки онҳо таҳия мекунанд, моддаҳои зиёновар надорад, вагарна ба қавли ӯ худи сокинон ба ин нави тамоку майл нишон намедоданд ва марги одамон ҳам бисёр сабт мешуд. Давлат Саидқулов дар як мавсим то 50 килограмм нос омода карда, ҳар килограмми онро дар хонааш аз 5 то 10 сомонӣ мефурӯшад. қимати нос дар бозорҳо гаронтар аст. Ҳар килограмм носро вобаста ба сифат ва маъруфияташ аз 15 то 30 сомонӣ савдо мекунанд. Солҳои ахир мақомоти Тоҷикистон барои истифодаи тамоку, бахусус сигор, дар кишвар баъзе маҳдудиятҳо ҷорӣ карданд. Аз ҷумла фурӯши маҳсулоти тамоку дар назди муассисаҳои таълимӣ, фарҳангиву динӣ ва меҳмонхонаҳои саросари Тоҷикистон манъ шуд. Ҳамакнун сигоркашҳо наметавонанд дар наздикӣ то 100 метр ба ин муассисаҳо сигор фурӯшанд ё дуд диҳанд. қонуни маҳдудияти тамокукашӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ соли 2011 ба ҳукми иҷро даромад. Шумори нозкашҳо дар Тоҷикистон маълум нест, аммо эҳтимол меравад як бахши умдаи аҳоли гирифтори ин маводанд. Дар бархе аз минтақаҳо аҳли ин ё он диҳа тақрибан саросар нозкашанд.